гуфтори 11 такмили ихтисос. мудири мактабамон маро ба наздаш даъват намуда бешафшаф гуфт: дарсҳоятон муаллим шавқовару ҳаётӣ не, якранг, беаёният. охир дарси адабиёт имконоти зиёд дорад ку. ҳар дарси адабиёт бояд лабрези навоварӣ, эҷодкорӣ бошад. лекин дарсҳои шумо гап ҳамин аз пайи такмили ихтисос шавед. рости гап ин ҳамаро беғаразона бо дили соф гуфт мудир. аслан дили ӯ мошини вол гашт бар ин сабсафед. вақтҳои охир худам ҳам ин камбудиамро рӯшан ҳис мекунам. аз ин рӯ хостам дар заминаи навоварию эҷодкорӣ дарсҳоямро шавқовару рангин созам. ҳо ба мудир нишон хоҳам дод ки аслан ба чӣ қодираму чӣ ҳунарҳое дорам. бо ин ният ба нақшаи дарсҳоям нигаристам ки дарси навбатиам қиссаи марги судхӯри айнӣ айни муддао гуфтам дар дил ва фикр карда як методи зур ёфтам. аввал мазмуни қиссаро нақл мекунам, сипас хонандаи чанд аз он саҳначаеро аниқтараш саҳначаи қории шиканба дар сартарошхонаро иҷро хоҳанд кард. мудири мактабро даъват мекунам бигузор бубинаду қоил шавад. зуд се-чор хонандаи фаъолро ҷеғ зада мақсадамро фаҳмондам ва якчанд маротиба саҳначаи мазкурро ҳамроҳашон машқ кардам. ба нақши қории шиканба диққати махсус додам. пурхӯрии ту бояд аз ҳар як ҳаракат, ҳар як суханат рӯшан аён бошад. гаштаю баргашта таъкид намудам хонандаеро ки ин нақшро мебозид. ба дарси навбатиам мудири мактаб ҳам даромад. дарс мувофиқи нақшаи пешакӣ ва бо муваффақият мегузашт. дуздида ба мудир менигаристаму аз чеҳраи ӯ осори ризоиятро хонда боз ҳам илҳом мегирифтам. саҳначаи қории шиканба дар сартарошхона аҳли синфро ба шавқ овард. хонандагон нақшҳои худро моҳирона иҷро мекарданд. дар поёни саҳначаи қории шиканба мебоист аз сартарошхона аз тахтаи синф баромада равад, яъне як маротиба аз дари синф баромада лаҳзаяке пас даромада ба ҷои худ рафта шинад. ана дар ҳамин ҷо ҳамаи кӯшишу нақшаҳоям барбод рафтанд. аниқтараш хонандае ки нақши қории шиканбаро мебозид аз дар баромаду дигар барнагашт. 2-3 дақиқа интизор шудам. бедарак. берун бароям нест. кофта ӯро аз ошхонаи мактаб ёфтам. дар пешаш 2-3 хел хӯрок чун қории шиканба фашшошзанон мехӯрд. то пеш карда ба синфхона овардам ки занги баромад шуд. дарс нотамом монд. мудир бо таассуф ғурғуркунон аз наздам гузашта рафт. тамоми рӯз асабӣ будам. хайрият ки муаллими кӯҳансол туразода бо суханҳои хушу рӯҳбаландкунанда хеле таскинам доданд. мувофиқи маслиҳати он кас аз нав пой бар рикоби аспи ғайрат гузоштам. дарси навбатиам шеъри мӯмин қаноат мавҷҳои бародарӣ будааст. ёдам омад ки як вақтҳо ба хониши ифоданок шавқи зиёд доштаму ба ҳунарварони номии ин соҳа пайравӣ мекардам. пагоҳ шеъри мазкурро ончунон ҷаззобу муассир хонам ки ҳама мудир низ қоил шаванд. аз дил гузаронидам ман ва то нисфи шаб сабти хонишҳои маҳмуди воҳидро гаштаю баргашта гӯш кардам, аз ӯ илҳом гирифтам. рӯзи дигар бо дили пур ҳамроҳи мудир боз 4 нафар омӯзгорро ба дарсам даъват намудам. қисми аввали дарс хуб гузашт. дар қисми дуввуми дарс аввал мазмуни шеърро нақл карда дар омади гап аз чанд нафар шаҳидони ҷанги ватанӣ аз деҳаамон ёдовар шудам. сонӣ як гулӯ равшан карда бо тамоми истеъдод ба қироати ин шеъри ҳузновар яъне мавҷҳои бародарӣ оғоз намудам. дар давоми хониш ҳис мекардам ки таҳти таъсири қироати ман аҳли синф хеле мутаассир гаштаву ба риққат омаданд. ин аз муваффақияти ман дарак медод. банди охирини шеърро боз ҳам мутаассиртар мехондам ки ногоҳ хонандаи тамоми овозашро сар дода гирья кард. аз таъсири ин боз 2-3 хонандаи дигар худдорӣ карда натавониста бо ӯ ҳамовозӣ намуданд. чӣ шӯру мағале бархост дар синф. хайрият 4 муаллимро даъват намуда будам. бо ёрии онҳо ва мудири мактаб як илоҷ карда синфро хомӯш намудем. аниқтараш тасаллӣ додем.
нав синф ором шуда буд, ки занги баромад садо доду дарс боз нотамом монд. тамоман рӯҳафтода шудам. чӣ кор карданамро намедонистам, ки хайрият боз ҳамон туразода ба имдодам омаданд. мард бояд ки ҳаросон нашавад. гӯён аз пайи дарёфти усули дигаре шудам. то мудирро қоил накунам намемонам ва ба нақшаи дарсҳоям нигаристам. мавзӯи дарси навбатиам тасвири манзара. чӣ тавр бояд бигзарам онро? расо майна об карда ниҳоят дарёфтам. аз усули кашпировский эҷодкорона истифода хоҳам кард, яъне бо сеҳру нерӯи сухан мавзӯи навро дар майнаи онҳо ҷо хоҳам дод. бо ҳамин ният манзараи баҳорон ном матнеро интихоб карда, то нисфи шаб гаштаю баргашта зери лаб ғунгурозанон машқ кардам, то дараҷае ки завҷаам мабодо майнаатон беҷо нашудааст, гӯён қариб ёрии таъҷилӣ даъват карда буд. рӯзи дигар бо дили пур ҷасурона боз мудири мактаб ва дусе муаллимро ба дарсам даъват намудам. ин дафъа чеҳраи мудир хавотиромез менамуд, лекин аз ин парво накардам. дарс сар шуд. хонандагон ҳар кадоми манзараеро хаёлан тасвир мекарданд, тасвирашро ба забон меоварданд. нақлҳои онҳоро ҷамъбаст намуда, акнун ба ман гӯш диҳед гуфтам. сипас даъват намудам, ки дуруст нишинанд ва агар хоҳанд чашмҳояшонро пӯшида ва сарашонро болои дастҳояшон гузошта бо диққат ба суханони ман гӯш кунанд ва ҳар кӣ мегӯям ба хаёл овардану бо тамоми ҳастӣ ба он дода шаванд. пас аз ин таъкидот бо тамоми ҳунар ба нақл оғоз кардам. фасли баҳор. ҳама ҷо сабзу хӯрам. шумо дар болои теппаи осуда бо фароғат рӯи сабзаҳои навдамида дароз кашидаед. насими форам сару рӯятонро сила мекунад. хониши мурғакон ба гӯшатон чун суруди ҳиндӣ ҳаловат мебахшад. тану ҷонатон роҳат мекунад. нақламро ба анҷом расонида аз муваффақияти наздикомадам дар дил шавқкунон ба хонандагон акнун ҳама ба худ оед, сарҳоятонро бардоред гуфта хитоб кардам. ҳама сар бардоштанду ду хонанда не. бинам хобашон бурдааст. ин дам боз овози хӯроккашии чирросие диққати аҳли синфро ба худ кашид. нигарем мудири мактаб низ хобидаву хӯрок мекашид. ними синф механдиду нимаи дигараш дар тааҷҷуб буд. пас аз анҷоми басти аввал мудири мактаб маро ба идорааш даъват намуда, андешамандона бо қалами дасташ ба рӯи миз хеле тиқ-тиқ зада, пас он бо қатъият гуфт: дигар аз пайи такмили ихтисос ҷустуҷӯи усулҳои наву шавқовари дарсҳо нашавед домуло. бо ҳамон усулҳои пештаратон дарс гузаштан гиред. ба шумо ҷавоб.